бародарони азиз, концерти ҳофизи ҷавон дар ҳамин толор мегузарад. марҳамат, биёин иштирок кунен. мана бародармо ҳамиҷа қатъӣ монай. мо ҳамамон интизори шумоем. дар ин ҷо на танҳо ҳарди мо ёки фақат мардуми тоҷик мешавад, балки тамоми намуди мардуме ки дар ин шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунанд, дар ин ҷо иштирок мекунанд. ман ба шумо гуфтаниам ки аз соати 10 ҳаракат кунем, биёен консерта пропускат накунем ки рақси беҳтарин мешавад, рақси тоҷикӣ, рақси бадахшонӣ. бародар, мо рақоса аз куҷо? аз худи кӯли Бадахшон. биёй интизори мо. алейкум ба ҳама мухлисони хайрдини Маҳмад. гуфтаниам паго 30 март консерти халқӣ ҳофизи ҷавон дар Таганский ряд дар Дековоз технический 23 барпо мегардад. марҳамат, ҳамаи мухлисонашро даъват мекунем. нафароне ки дар шаҳри Екатеринбурганд, марҳамат ба консерти ҳофизи ҷавон дар шаҳри Екатеринбург, Дековоз технический 23 наздики бозори Таганский ряд. якду сухан баҳри мухлисон мегуфтем бародар. паго консерт дорам бародар. иншоалло насиб пага ҳамиҷа бо ҳамроҳи акай Саид, бо ҳамроҳи нахадат Парвиҷон, бо ҳамроҳи ака Қабдин, кули мардуми тоҷик, бо ҳамроҳи ҳамаи кули мардуми тоҷики кадмеки дар шаҳри Екатеринбургай биёянд. мо ҳамиҷа сурудхонӣ мекунем, сурудҳои халқӣ, сурудҳои туюна, сурудҳо бо васфи наврӯзӣ, ба овози зинда мехонем, рақсу бозӣ кунем, хирсандӣ кунем. аз мо як даъват кардин аст. марҳамат, ба консерт иштирок кунед. билет ройгон аст ва тамоми намуди асбобҳои тоҷикӣ ва рақсу бозии тоҷикӣ дар ин ҷо мешавад. ба ғайр аз миллатҳои худмон, дигар миллатҳо дар ин ҷо иштирок мекунанд ки пагоҳ рӯзи дом культура уралай. ҳамаи народе ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд ва халқе ки дар ин шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунанд, дар ин ҷо иштирок мекунанд. албатта шумоам дер накунед, биёед. пага аз соати 10 сар мешавад то соати 5 бегоҳ. ташаккури зиёд бародар. ҳама мо интизори сурудҳои нав ба нами ту ҳастем.